ассалому алайкум дӯстони азиз, бори дигар хушомадед ба канали мо. ҳозир барои шумо акнун вая нишон медиҳам. Паплинои анамихе сангои дизайн доштагира. Метавонед ки тамошо кунед, интихоб кунед, доставка дорем мо. Марҳамат, анаи намудо и лёнай, ами якам гудагиш лёнай, нархи як либосаш 140 сомон. И инош бошад доинган. Инамин доингу дубайски ҳамаш якҷоя, ҳами дизайнои ки ҳозир ман нишон медиҳам шумода, нархи донаш 140 сомонӣ. Оптимда бо арзонтарак мешава. Набинед чиқа фасон хушро ана доинг инош бошад ваян дубайски. Аи се ранг омадай бинед. Ино дубайски. Ина сабзаки фасон, насхай тигри аҷоибот. Диде? Диде? Аҷоиботи фасони хушрӯ. Ино ҳамаш 140 сомонӣ дӯстони азиз, нархи дона. Оптимда бо арзон мешавад. Ина глакш аҷоиб. И ваяй. Чӣ меган дубайскиан? Ино ҳамаш дубайскиан. Адхта. Набине? ҳама нусхаҳои новинка барои шумо. Ина чӣ гулои хушрӯ омадай. Ина аҷоибак сабшам нағз. анамиш дигай нархш компютер дигарош ҳамаш 140 сомонӣ. хулоса дӯстони азиз, кадоме аз амино дар кор мешава, шумо гап занед. Дизайнора ма шумода бо чӣ мекунам, гап мезанам, доставкаша чӣ хелай пратар мефаҳмонам. Беҳа дизайнои фасон омадагиай. Иҷада қисми боло дам ҳастай. Але озӣ ман камераро аз наздик мекунам то ин ки иглорам бинед. Иноям нархошон ҳами хел дӯстони азиз, кадомиша ки мегиред нархи дона 140 сомон, оптимда бо арзон мешава. Ина иҷада ҳам доингай, ҳам дубайски. Ина доинга. Ана иглои фасон омадай. Ай доингам чиқа иглои хушрӯ омадай. Ина аҷоибот хушрӯ ба сангошонам гул ба гул задагиай. Расветка када хушрӯ. Беҳтарин дӯстони азиз. Ина дубайски. Бинед дер намонед чӣ хеле меган. Бисёр гулои хушрӯ омадагӣ ҳаст. нависед доставкаро бо пратар фаҳмонам. хулоса ин буд видеои имрӯзаи мо. саломат бошед. хайр.